ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Саид Мукаррам Шарифзода ва Савсан Ғайрузода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси раёсати Бонки Авроосиёии рушд Николай Падгузовро ба ҳузур пазируфтанд. Дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои густариши ҳамкории Тоҷикистон ва Бонки Авроосиёии рушд баррасӣ гардид. Тоҷикистон ба масъалаи рушди ҳамкории судманд бо Бонки Авроосиёии рушд аз ҷумла дар самти ҷалби сармоя ба бахшҳои афзалиятноки иқтисодиёт ҳавасманд аст, таъкид намуданд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. аз сатҳи ҳамкории дуҷониба ва иқдоми ҳукумати Федератсияи Россия оид ба татбиқи лоиҳаи сохтмону муҷаҳҳазгардонии 5 мактаб дар Тоҷикистон ки тавассути Фонди Авроосиёи устуворӣ ва рушд амалӣ мегардад, изҳори қаноат карда шуд. мавриди зикр аст ки идоракунандаи фонди мазкур Бонки Авроосиёии рушд мебошад. ҷонибҳо зимни мулоқот имкониятҳои ҳамкории пурсамар ва ҷалби сармояро барои рушди саноат аз ҷумла истихроҷу коркарди маъдан, саноати хӯрокворӣ ва сабук дар асоси коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологи тоза ва рақамикунонии иқтисодиёт табодули андеша карданд. дар бахши энергетика иштироки бонк дар татбиқи лоиҳаҳои сохтмону таҷдиди нерӯгоҳҳои хурду бузург ва бунёди хатҳои интиқоли барқ зарур шуморда шуд. дар мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд анҷом доданд. раиси раёсати Бонки Авроосиёии рушд Николай Падгузов пас аз мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаҳояшро аз натиҷаи ин мулоқот баён дошта, аз ҷумла изҳор намуд ки дар мулоқот имкониятҳои ҳамкории пурсамар ва ҷалби сармоя барои рушди саноат, аз ҷумла истихроҷу коркарди маъдан, саноати хӯрокворӣ ва сабук дар асоси коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологии тоза мавриди баррасӣ қарор гирифт. Уважаемые коллеги, сегодня я встретился с уважаемым господином президентом. Встреча прошла очень хорошо. Мы говорили о многих вопросах развития Республики Таджикистан, о тех проектах в области энергетики, логистики, промышленности, которые необходимо поддержать для того, чтобы экономика Республики Таджикистан продолжала свое поступательное развитие. Одним из главных вопросов обсуждения стал проект по запуску 5 русскоязычных школ в Республике Таджикистан. Вы знаете, что уважаемый господин президент Рахмон и президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин договорились о создании 5 русскоязычных школ в Таджикистане, в различных районах. И в апреле мы начинаем строительство этих школ так, чтобы постараться к 1 сентября 2022 года уже запустить работу данных учебных заведений. Уважаемый господин президент с большой поддержкой относится к изучению русского языка в Таджикистане. Я выразил особую благодарность за это. И для нас очень важно сделать этот проект в срок, вовремя, и запустить школы к учебному году 2022 года. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Пирназарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Пирназарзода Диловар Маҳмад Назар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021
дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Абдулло Абдураҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод намудани Убайдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Убайдуллозода Ғолибхонҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Номон ибни Собит озод намудани Асомиддинзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Асомиддинзода Тоҷиддин Исломиддин аз вазифаи ректори донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Номон ибни Собит озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Зинатулло Бурҳон бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болоёқати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Баҳром Мансур аз вазифаи директори муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болоёқати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Раҳмоншо муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Мансур Хуҷавалӣ муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Убайдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Убайдуллозода Ғолибхонҷон сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон таъин намудани Исматзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исматзода Саъди Маҳдӣ директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат таъин намудани исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад исмоилзода Зинатуллоҳ Бурҳон телевизиони илм ва табиат таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи ректори донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нуъмон ибни Собит таъин намудани Зокирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Зокирзода Нусратулло Мелик ректори донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нуъмон ибни Собит таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 марти соли 2021 дар бораи директори муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болоёқати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ғайратзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ғайратзода Лайло Диловар директори муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болоёқати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Комилён Файзалӣ Саъдулло бинобар сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси муассисаи давлатии комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 марти соли 2021. бинандаҳои азиз, барномаи ахборро идома медиҳем. имрӯз бахшида ба рӯзи модар дар вазорату кумита ва ташкилоту идораҳо чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор гардиданд. дар ин чорабиниҳо гуфта шуд ки зани тоҷик дар ҳамаи арсаҳо метавонад дар баробари мардон фаъолият намояд ва дар пешрафти ватани соҳиби истиқлол саҳм гузорад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. модар бо як даст гавҳора ва бо дасти дигар дунёро такон медиҳад. ин нукта дар чорабиние ки дар хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори рӯзи модар ташкил карда шуд таъкид гардид. хушбахтона чун дигар вазорату идораҳои давлатӣ кам нестанд бонувоне ки дар баробари мардум дар хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият карда барои пешрафти соҳа нақши худро мегузоранд. дар ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи сиёсати пешгирифтаи имрӯзаи ҳукумати мамлакат махсусан бо талошҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавқеи занон баланд бардошта шуд. натиҷаи таъмини баробарҳуқуқии мардону занон буд ки бонувони тоҷик бо дили бузург ва азму иродаи қавӣ дар баробари мардон дар ҳама самтҳо фаъолият намуда дар пешрафт ва шукуфоии Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми муносиб мегузоранд. дар соҳаи хизмати давлатӣ аз шумораи умумии кадрҳои роҳбарикунанда 19.2% занон ташкил медиҳанд. гуфтам ба маврид аст ки дар сатҳи давлатӣ ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи арҷгузории давлат ва ҳукумат нисбат ба занони тоҷик аст. дар воқеъ занони тоҷик имрӯз бо дастони ҳунаррези худ тавонистанд фарҳанг ва тамаддуни халқи тоҷикро ба ҷаҳон муаррифӣ намоянд. дар партави сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола заноне ки ба ҳайси роҳбар ба корҳои давлатӣ фаро гирифта мешаванд афзоиш меёбад. ба ифтихори рӯзи модар аз ҷониби роҳбарияти хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон занон қадрдонӣ гарда ба онҳо тӯҳфа тақдим карда шуд. имрӯз бахшида ба рӯзи модар дар кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. нахуст роҳбарияти кумита бонувонро ба ин рӯз табрик намуда аз ҷумла таъкид доштанд ки иди модарон баробари оғози эҳёи табиат фасли баҳор фаро мерасад ки мардумро ба ибтидои пешомадҳои нав нақшаву тадбирҳои тоза омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва дар маҷмӯъ ба ободониву созандагӣ ҳидоят менамояд. имрӯз теъдоди занони тоҷик ки барои иҷрои нақши фаъол дар ҷомеа талош мекунанд худро ҳамчун олин заминсоз муҳандис низомӣ сиёсатмадор ҳуқуқшинос муаррифӣ менамоянд зиёд аст. роҳбарияти кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон низ ба фаъолияти занон дар зерсохторҳои кумитаи давлатӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда бобати ҷалби бештари бонувони соҳибтаҷрибаву соҳибкасб ба вазифаҳои роҳбарикунанда тадбирҳои иловагиро амалӣ мегардонад. имрӯз занон дар зинаҳои гуногуни ҳамаи шохаҳои ҳокимият яъне мақомоти олии қонунбарор ҳокимияти судӣ ва иҷроия инчунин дар кулли сохторҳои давлативу иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ фаъолият намуда дар пешрафти соҳаҳои
وظیفه‌های گوناگون حیات جامعه حصه ارزنده خود را گذاشته ایستادند. اینچنین در بخش‌های گوناگون کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌دزی جمهوری تاجیکستان 140 نفر بانوان فعالیت می‌کنند. در انجام چاره‌بینی برنامه رنگین فرهنگی که سر و خود توصیف مادر و ستایش زن بود تقدیم حاضرین گردانیده شد. امروز در کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به افتخار جشن روز مادر به یک قطار زنانی که در رشد تلویزیون و رادیو سهم ارزنده گذاشتند با جایزه و افتخارنامه مکافاتانیده شدند. رهبریت کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ضمن سخنرانی تبریکاتی تاکید نمودند که مادر آفرینده حیات، پیوندگر نسل‌ها، سرچشمه مهر و محبت، نیروبخش روح و جان، دستگیر و نگهبان و راهبر و مددرسان است. تاکید گردید که در سطح دولتی و با تنتنه و شکوه خاص جشن گرفتن روز مادر از اعتبار و احترام زیادی دولت و حکومت مملکت نسبت به مادران و زنان درک می‌دهد. مسئله بلند برداشتن مقام زن در جامعه در محور سیاست اجتماعی دولت و حکومت قرار دارد. در پیام نوبتی سرور دولت به مجلس عالی از جمله تاکید شد که حکومت مملکت تشبس‌های زنان و بانوان کشور را منبع نیز دستگیری کرده به خاطر هرچی جلب بیشتری آنها به وظیفه‌های راهبری کننده تدبیرهای الهه‌ای را عملی می‌گردانند. دلیل‌ها از آن شهادت می‌دهد که سال‌های اخیر جهتی به مقام راهبری جلب نمودن زنان و تامین شرایط مساعد کار و زندگی آنها اقدام زیاد را عملی نمودند. در آخر بهر بالیده خاطری زنان برنامه فرهنگی آماده نموده کارمندان کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. محمد مومنزاده معروف عبدالله بهادر حسن‌زاده اخبار. مادر سرچشمه حیات و زندگی می باشد. در سر اداره بایگانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بخشیده به روز مادر جمع آمدی تنتنوی دایر گردید. تاکید شد که حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اولی به دست آوردن استقلال دولتی برای بلند برداشتن مقام و منزلت زنان در جامعه، جلب بانوان به کارهای دولتی و صاحب معلومات گرداندن دختران اعتبار جدی ظاهر می نماید. امروز اکثر کارمندان سر اداره بایگانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان را بانوان تشکیل می دهند. نقش زنان در پیشرفت همه ساحه‌ها بزرگ بوده. آنها در برابر به وای رساندن و تربیت نمودن فرزندان کارهای دولتی و جمعیتی را نیز با سربلندانه اجرا می‌نمایند. بنیاد استواری و پایداری عائله محض از زن سرچشمه می‌گیرد. مادر امروز با یک جهان امید و آرزوها فرزند را به دنیا می‌آورد و برای بزرگ شدن او زحمتی دوچند می‌کشد. در دوام سال‌های صاحب استقلالی کشور صنعت‌های معیاری و حقوقی و دیگر استراتژی‌ها از جمله فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره تدبیرهای بلند برداشتن مقام زن در جامعه، استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2011 2020 و غیر امکانات‌های برابری عملی گردانی آنها تطبیق کرده شدند. بخشیده به روز مادر یک قطار بانوان فعال ساحه با تحفه و افتخارنامه‌ها قدردانی کرده شدند. نتیجه عملی شوی صنعت‌های معیاری و حقوقی بود که اشتراک فعالانه زنان در حیات جمعیتی و اداره دولت بلند برداشتن مقام اجتماعی زنان تامین گردید. امروز در تالار مجلسگاه ریاست وزارت کارهای داخلی در نقلیات بوده جلسه تنتنوی بخشیده به روز مادر با شکوه و شهامت خاصه برگزار گردید. در چاره‌بینی ادانه رهبریت ریاست مذکور کارمندزنان میلیسیا و هیئت شخصی ریاست اشتراک نمودند. نخست سردار ریاست همه کارمندزنان این نهاد را به این جشن فرخنده روز مادر تبریک و مبارکباد نموده با آنها بخت و سعادت، صحتمندی، برار و کامیابی‌ها و روزگاری آباد و آسوده تمنا کرد. ذکر گردید که بزرگی زن مادر در رسالت تربیتگری و اقدام و تشبس‌های سازندگی و بنیادکاری او تجسم یابد، زیرا در همه دور و زمان زنان به خصلت نجیب تربیتگری خود رحم و شفقت، مهربانی همیشه جامعه را به پاس داشتن ارزش‌های عمومی بشری، صلح و ثبات، وحدت، دوست داشتن وطن و به کار و عمل‌های نیک و سازنده دعوت می‌کردند و امروز نیز این رسالت را آنها به ذمه دارند. در جریان چاره‌بینی یک قطار کارمندزنان میلیس برای نائل گردیدن به نتیجه‌های نظررس در فعالیت خدمتی و بخشیده به روز مادر با مدال و نشان‌های سرسینگی، افتخارنامه و سپاسنامه و کمک پولی‌ها سرفراز گردانده شدند. زندگی از دامان مادر و علی با محبت او آغاز می شود. در دانشگاه ملی تاجیکستان از حساب زنان هستند عالمانی که با دانش و خرد و ذکاوت خود در ساحه علم موفق گردیده در المپیادهای سطح منطقوی و جهانی شرکت نموده با به دست آوردن موقع افتخاری و اشتراک فعال در بخش علم و پژوهش و اختراعکاری میان کشورهای گوناگون عالم موقع و نفوذ تاجیکستان را بالا می بردارند.
در برابر این در میان آنها دانشجو دختران بالایوقت نیز کم نیستند که در المپیادها اشتراک کرده جایهای افتخاری را صاحب می‌گردند. در این مؤسسه عالی تعلیمی شماره زیادی بانوان کار و فعالیت می‌نمایند که در رشد علمی دانشگاه و بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت نقش نظررس دارند. در جمع آمد ایدانه که به مناسبت روز مادر در دانشگاه ملی تاجیکستان برگزار شد، در برابر آموزگاران و دانشجویان اینچنین مهمانان از دیگر ساختار و مقامات اشتراک داشتند. برآمد کنندگان دایر به مقام و منزلت زنان در جامعه، تطبیق برنامه‌های دولتی در سمت تربیت و جابجاگذاری کادرها از حساب زنان و نقش آنها در جامعه ابراز اندیشه نمودند. در شورابینی ایدانه به بانوان فعال دانشگاه در وضعیت تنتنوی دیپلم و افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. شورابینی تنتنوی را به مناسبت روز مادر که در دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت برگزار شد، رکتور دانشکده با سخنان شادباشی نسبت به زنان و مادران آغاز نمود. نامبرده تاکید داشت که زن مادر سرچشمه مهر و وفا، الهه زیبایی، رمز عشق و جاودانی، نخستین مربی و معلم فرزند میباشد. تاکید گردید که در روند عملی سازی سیاست دولتی در ساحه دستگیری زنان و بانوان، ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت هم به این مسئله توجه ضروری روانه نموده است. این است که الحال در این مؤسسه بیش از 150 نفر زنان و بانوان فعالیت می‌نمایند. برابریت مؤسسه جهت بهترگردانی شرایط اجتماعی آنها تدبیرهای مؤثر روانه می‌سازد. اظهار باوری شد که زنان و بانوان دانشکده نیز تمام سعی و کوشش خود را برای تربیت درست جوانان و آماده‌سازی متخصصان بلند اختصاص صرف می‌نمایند و در آینده نزدیک دانشکده را به یکی از مؤسسه‌های پیشصف در داخل و خارج کشور تبدیل می‌دهند. در هفته چهاربینی همچون نشان قدرشناسی از کار و زحمت زنان و بانوان با یک قطار از زنان که در پیشبرد فعالیت دانشکده از خود فعالناکی نشان داده‌اند با افتخارنامه و تحفه‌های یک دفعینه پولی سرفراز گردانیده شدند. زنان و بانوان هم در نوبت خود اظهار داشتند که جواباً به این قدرشناسی‌ها برای تربیت کادرهای جوابگوی بازار مهنت تلاش به خرج می‌دهند. در قسمت بعدی چهاربینی تنتنوی به خاطر تامین فراغت و استراحت اهل تالار برنامه فرهنگی که از طرف دسته هوسکاران دانشکده تهیه شده بود پیشکش گشت. برنامه آماده کرده دانشجویان و محصلین لیسه دانشکده از بخش‌های جالب، صحنه‌های تربیوی و حجوی و ارائه شعر و ترانه‌ها در ستایش زن مادر عبارت بوده مورد پذیرایی صمیمی اشتراکچیان چهاربینی گردید. در دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام سید مومن رحیموف نیز روز مادر تجلیل کرده شد. راهبریت حاضرین را به روز مادر تبریک و شادباش نموده سهم ارزنده آنها را در رشد بخش‌های الهیده خوجگی خلق از جمله انکشاف شاخه‌های الهیده ورزش نظررس ارزیابی نمودند. تذکر داده شد که در نتیجه دستگیری و غمخوری‌های پیوسته راهبریت عالی سیاسی تاجیکستان امروز تعداد دانشجو دختران در این مؤسسه عالی به بیش از 300 نفر می‌رسد. علاوه بر این شروع از زینه‌های راهبری تا آموزگاران و کارمندان دیگر بخش‌های عمل کننده در دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان سهم و نقش زنان احساس می‌گردد. ذکر رفت که در زمان صاحب استقلالی وطن با شرافت سیاست سازنده راهبریت مملکت زنان و مادران تاجیک همصف و همقدم زمان بوده رسالت مادری و قرض شهروندی خود را در گسترش و تکمیل دادن ارزش‌های نجیب و والای انسانی بخصوص در روحیه بلند وطن پرستی تربیت نمودن فرزندان، تلقین اندیشه و هویت ملی، تحکیم خودآگاهی و خودشناسی و وطنداری و وطن دوستی با کمال مسئولیت ادا می‌نمایند و سزاوار احترام اهل جامعه گردیدند. دیگر ناطقان نیز هنگام برآمدها از قدر و منزلت والای مادر سخن گفته نقش بانوان را مؤثر خواندند. در نهایت چهاربینی از جانب راهبریت دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان دانشجو دختران و کارمندان دیگر بخش‌ها با مکافات و تحفه‌ها قدردانی کرده شدند. امروز بخشیده بر روز مادر در شهر خاروق جمع آمد تنتنوی و چهاربینی فرهنگی برگزار گردید. گزارش خبرنگاران ما. با هدایت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان موقع و منزلت زن مادر تاجیک در مملکت جایگاه مخصوص خود را پیدا نموده تجلیل روز مادران به حیث یک روز تاریخی و مقدس و گرامی تبدیل یافته است. جشن رسمی دولتی اعلان شدن روز مادر در تاجیکستان صاحب استقلال گواهی روشن بلند برداشتن مقام و منزلت زن مادر در جامعه کنونی تاجیکان دانسته می شود. گفته شد که امروز زن تاجیک را همچون خادم نمایان دولتی، راهبر و راهنمای مردم، ادیبه و مهندس نامدار، طبیب و آموزگار معروف، کارگر و هنرمند و دهقان اصیل میشناسند که شایسته تحسین و مایه افتخار مردان می باشد.
иброз гардид ки дар ашъори шоирону нависандагони барҷастаи тоҷик симои модари зебопарасту озодандеш, диловару мубориз, бонангу номус, миллатдӯсту меҳанпараст, адолатпарвар, раҳнамои моҳири роҳи зиндагӣ, муҳандиси рӯи инсон, миҳвари оилаи солим ва ниҳоят кадбонуи хонадон ба таври барҷаста тасвир ёфтааст. гуфта шуд ки ҳоло сафи занони болаёқат дар рушди соҳаҳои маорифу тандурустӣ, сохторҳои қудратӣ ва соҳаи фарҳангу дигар ҷабҳаҳои хоҷагии халқи вилоят назарраст дониста мешавад. дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат беш аз 20 ҳуҷҷати муҳими давлатӣ доир ба масъалаҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа қабул гардида ба баланд бардоштани мақому манзалати бонувон дар саросари мамлакат равона гардидааст. зан модари тоҷик офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон буда ба монанди баҳори пурнакҳату муаттар таҷассумгари фардои ободу осудаи мамлакат маънидод карда мешавад. имрӯз дар симои модару бонуи тоҷик ва ҷавондухтари асил мардум ҷаҳони пур аз меҳру шафқат ва озодагиву нафосатро эҳсос мекунанд. бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави кишвар мақоми зан дар пояи баланд қарор дошта, ҳазорҳо занони лаёқатманд дар вазифаҳои роҳбарикунанда кору фаъолияти пурсамар доранд. барои нишон додани маҳорати баланди касбӣ ва пешбурди сиёсати давлат, иҷрои вазифаҳои роҳбарикунанда ва ба муносибати рӯзи модарон як қатор занону бонувон ва ҷавондухтарони касбу кори гуногун бо мукофотҳои раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ифтихорнома ва сипоснома сарфароз гардонда шуданд. дар ташкилоту муассисаҳои дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ ҷашни рӯзи модар бо шукӯҳ таҷлил карда шуд. воқеан ҳам зан модар ки офарандаи ҳаёту зебоӣ дар олам аст, сазовори ҳама гуна ситоишу гиромӣ доштанҳост. гузориши ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ таҳия гардидааст. бахшида ба рӯзи бузургдошти иди модарон ки ҳамасола санаи 8 март дар рӯзҳои ҷашнгирии беҳтарин фасли сол яъне баҳор таҷлил карда мешавад, қариб дар ҳама идора ва муассиса ва ташкилоту корхонаҳо чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ фарҳангӣ таҷлил мегардад. дар донишгоҳи давлатии Данғара низ ба хотири гиромидошти иди модарон чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони модар ту ҷавону ҷовидон хоҳӣ монд доир намуданд. роҳбарияти донишгоҳ ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳият дар симои бонувони донишгоҳ кулли модарону бонувони тоҷикро ба ин сана табрику таҳният гуфта ёдовар гардиданд ки имрӯз занону бонувон бо фаъолияти назарраси худ дар пешрафту тараққиёти ҳама самтҳои хоҷагии халқи кишвар саҳмгузор мебошанд. донишҷӯён низ дар навбати худ аҳли толлору табрику таҳният гуфта дар васфи зан модар суханҳои воло гуфта иброз доштанд ки занону модарон дар таълиму тарбияи насли наврас мавқеи хоса доранд ва пайваста баҳри ба воя расонидани фарзандони солиму ватандӯст талош менамоянд. қудрату бузургӣ ва ҳунари волои зан модари тоҷик дар суруду тарона ва саҳнаҳои пешниҳоднамудаи дастаи ҳунарии бахши фарҳанги донишгоҳ инъикосгар буд. дар идомаи баргузории чорабиниҳо бахшида ба рӯзи модар дар муассисаи давлатии қасри фарҳанги ноҳия низ ҷамъомади тантанавӣ бо иштироки кормандону масъулин ва сокинон баргузор гардид. зимни суханрониҳо гуфта шуд ки бо баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва дигар тадбирҳои дастгирии занон аз ҷониби роҳбарияти олии кишвар масъулияту ҳавасмандии занони ноҳияро дучанд гардонид. барномаи консертӣ ва саҳнаҳои ҷолибе ки ҳунармандони қасри фарҳанг пешкаши ҳозирӣ намуданд инъикосгари бузургии зан модар буд. ҳамин гуна як чорабинии фарҳангии идона бахшида ба рӯзи модар дар маркази фарҳангии диҳаи сафобахши ҷамъияти деҳоти оқсуи ноҳияи Данғара баргузор гардид. хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва дигар иштирокчиён дар шеъру суруд ва саҳнаҳои ибратбахши худ модару офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон ҳисобиданд. нақши занону модарон дар ободии хонадон, тарбияи кӯдакон, ба воя расонидани фарзандон, ба онҳо омӯзонидани забони модарӣ, одобу маънавиёт, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ беназир аст. дар чорабинии имрӯза бо аршгузории том нисбат ба модар иштирокчиён тавассути пешниҳоди ҳунарҳои гуногуни миллӣ, рақсу сурудхонӣ собит намуданд ки воқеан ҳам модари тоҷик дар ҷодаи ба камол расонидани шахсияти комил, хушахлоқу ватандӯст диққати хоса медиҳад. дар идомаи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи байналмилалии модар аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Данғара ба як қатор волидони тифлони навзод шаҳодатномаи таваллуд ба таври ройгон дар вазъияти муносиб дода шуд. бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Данғара тасмим гирифт ки бо ҷалби саховатмандон соҳибкорон дар арафаи иди модарон ба 150 нафар шахсони ниёзманд шаҳодатномаи таваллуди
то 1 сола ва аз он калонтарро ба тариқи ройгон тақдим намояд ва мо тасмим гирифтем ки ин иқдомро дар оянда низ давом хоҳем дод. дар татбиқи сиёсати иҷтимоию фарҳангии тоҷикистон се омили асосӣ ҷомеа, мактаб ва оила бояд дар ҳамбастагии зишт фаъол бошанду насли солимро дар роҳи ватандӯстӣ тарбия намоянд. кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Данғара низ баробари иҷрои вазифаҳои хизматии худ ҳамзамон нақша доранд ки ба хотири сари вақт ва дуруст ба расмият даровардани сабтҳои давлатӣ ба деҳоти дурдасти ноҳия сафарҳои корӣ анҷом дода бо сокинон суҳбату вохӯриҳо доир намоянд ва вобаста ба иҷроиши қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва сари вақт аз қайди давлатӣ гузарондани асноди ҳолати шаҳрвандӣ маслиҳатҳо дода ба оилаҳои ниёзманд шаҳодатномаи таваллуди фарзандонашонро тариқи ройгон дастрас намоянд. Салоиддин Неъматов, Завқибек Файзуллоев барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Данғара. чорабинии фарҳангӣ бахшида ба рӯзи модар дар шаҳри Роғун бо шукргузорӣ аз ободию созандагии ватан таҷлил карда шуд. дар маҷлиси тантанавии занони фаъол намояндагони ниҳодҳои марбута ширкат доштанд. таъкид шуд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ ба шарофати дастгирию ғамхории ҳукумати мамлакат заминаҳои ҳуқуқӣ, маънавӣ, ҳифз ва таҳкими зан оила ҳамчун арзиши муҳимтарини иҷтимоӣ мукаммал гардида роҳи ташаккули шахсияти духтарон дар дилхоҳ муассисаҳои таълимӣ боз гардид. зикр шуд ки давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон занро ҳамчун қувваи пешбаранда ва ҷузъи муҳими ҷомеа эътироф намуда иштироки онҳоро дар тамоми ҷабҳаҳо аз ҷумла сиёсат, иқтисодиёт, иҷтимоиёт, маънавиёт ва сохторҳои қудратӣ ногузир медонад. илова бар ин занон ки имрӯз як паҳлӯи таркибии ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад, сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллатро дар роҳи бунёди ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёду дунявӣ пуштибонӣ намуда кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар пешрафту густариши давлат саҳми арзанда дошта бошанд. таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат ба масъалаи баланд бардоштани мақоми иҷтимоии занон дар ҷомеа ба вазифаҳои роҳбариву давлатӣ ҷалб намудани бонувони фаъолу пешоҳанги ҷумҳурӣ сабаби сарфарозиву нишоти кулли бонувони кишвар мебошад ки ин нуқтаро сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ирояи паёми хеш иброз доштанд. дар фарҷом аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ фаъолони шаҳр бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар шаҳри ҳисор бо ташаббуси филиали муассисаи давлатии маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон бахшида ба рӯзи модарон чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ таҳти унвони ҳунар сарчашмаи бахт баргузор гардид. дар чорабинии занону духтарони шаҳри ҳисор самараи дастранҷи худ аз қабили сару либос ва хӯрокҳои миллиро пешниҳоди иштирокчиён намуданд. дар чорабинии 100 нафар занону духтарони шаҳри ҳисор ки тавассути роҳхатҳои раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри ҳисор ба муддати 2 моҳ дар филиали муассисаи давлатии маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон дар шаҳри ҳисор ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуда соҳиби касбҳои гуногун гаштанд, бо шаҳодатномаи касбӣ сарфароз гардонида шуданд. тадбири мазкур дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҷиҳати ҷалби шаҳрвандон ва занону духтарони бешуғл ба касбу ҳунаромӯзӣ роҳандозӣ карда шуд. таъкид карда шуд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ дар заминаи сиёсати дурбинона ва муваффақонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои илмомӯзӣ ва соҳибкасб гаштани сокинони мамлакат заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо занону духтарон бо аз худ намудани ҳунар ва касбҳои гуногун дар пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат саҳмгузор мебошанд. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби ҳунармандони қасри фарҳанги шаҳри ҳисор барномаи рангини консертӣ ки тараннумгари ватан модар, сулҳу осоиштагӣ ва истиқлоли давлатӣ буд, пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд. бахшида ба рӯзи модар дар қасри фарҳанги ноҳияи Варзоб чорабинии рангини идона баргузор карда шуда дар он собиқадорон, фаъолзанону духтарон иштирок карданд. дар чорабинии идона нахуст собиқадорону фаъолзанони ноҳия барои фаъолияти пурсамарашон дар пешрафти самтҳои гуногуни хоҷагии халқ аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои идона сарфароз гардиданд. дар идомаи чорабинӣ ба иштирокдорон аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия бахши хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан, варақаҳои иттилоотӣ таҳти унвони фидои дасти дуои модар тақсим карда шуд. ҳамзамон волидайни ҷавононе ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои тарбияи дурусти фарзанд дар рӯҳияи хештаншиносӣ қадрдонӣ шуданд. ғамхорӣ дар ҳаққи занон аз ҷониби сарвари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати бар арсаи сиёсӣ ҷалб намудани онҳо
ҳамеша дар мадди назар қарор дошта дар як муддати кӯтоҳ дар ин самт занон ба комёбиҳои назаррас ноил гардиданд. айни замон дар ноҳия шумораи занон 45184 нафарро ташкил медиҳад. имрӯз дар ҳама корҳои ҷамъиятӣ саҳми бонувон бар аъло ҳис карда мешавад. ғамхорӣ дар ҳаққи занон аст ки аз ҷониби роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба арсаи сиёсӣ ҷалб намудани онҳо ҳамеша дар мадди назар қарор дошта дар як муддати кӯтоҳ дар ин самт занон ба комёбиҳои назаррас ноил гардиданд. суруду таронаҳои ҷолиби хонандагон бозгӯи он буд ки дар воқеъ мақом ва манзалати модар барои ҳар як фард азизу муқаддас аст. баъд аз интишори фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа, шумораи занони роҳбар дар ноҳия аз 22 нафар ба 235 нафар расид. 21% хизматчиёни давлатиро дар ноҳия занон ташкил медиҳанд. аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷиҳати дастгирии занону духтарон, ҷалби онҳо ба корҳои давлатӣ ва омӯзиши касбҳои мавриди таваҷҷӯҳ иқдомҳои созанда амалӣ карда мешавад. бо шарофати истиқлолияти давлатии кишвари азизамон ва сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон занону модарони ноҳияи рашт ҳамсафу ҳамқадами замон буда рисолати модариву қарзи шаҳрвандии худро дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодӣ, арзишҳои волои инсонӣ, бахусус тарбияи фарзандони бомаърифат, таҳкими худогоҳиву худшиносӣ ва муҳаббат ба ватан бо камоли масъулиятшиносӣ адо карда сазовори эҳтироми аҳли ҷомеа гардиданд. ин аст ки бузургони олам зан модарро ҳамчун фариштаи заминӣ ситоиш мекунанд, зеро маҳз ҳиммат ва дасту дили поки ӯ зиндагиро боз ҳам зебо сохта оламро рангин кард ва зан модар бешак посбони гармии хонадону идомабахши ҳаёти инсон аст. маҳфили идона бахшида ба рӯзи модар дар коғи фарҳанги шаҳраги ғарм бо ширкати занони фаъолу собиқадорон ва донишҷӯён баргузор гардид. дар ин маҳфили идона баромадкунандагон қайд намуданд ки бо мақсади таъмини иштироки бештари занон дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсӣ, иҷтимоиву фарҳангӣ ва идоракунии давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як зумра санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ қабул гардида ин тадбирҳо ҷиҳати баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа мусоидат намуд. дар ин рӯзи муборак аз номи мақомоти маҳаллӣ ва дигар ташкилоту идораҳо ба модарони собиқадору фаъол ки дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ноҳия нақши арзанда гузоштанд, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. ҳамзамон ҳунармандон барномаи рангини худро ба зан модар, чароғи хонадон, тарбиятгари фарзандон, равшангари рӯзгор ва ободию осоиши оила бахшиданд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. дар толони қасди фарҳанги ноҳияи айнии вилояти Суғд бахшида ба рӯзи модар бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, модарону бонувони 8 ҷамоати деҳот ва шаҳраги ноҳия чорабинии бошукӯҳ доир гардид. занону модарон ҳамеша дар тарбияи фарзандони соҳибмаърифату хайрхоҳ ва дорои ахлоқи ҳамида кӯшиш ба харҷ медиҳанд. зеро фарзанди аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва маънавии солим ба қадру манзалати падару модар, ватан ва таъриху тамаддуни миллат мерасад ва барои давлату миллати худ хизмат мекунад. дар навбати худ давлат ва ҳукумати тоҷикистон низ дар тӯли солҳои истиқлолият ба хотири таҳкиму мақому манзалат ва таъмини риояи ҳуқуқҳои инсониву конститутсионии занон тамоми тадбирҳои имконпазирро андешида, онҳоро мутобиқи меъёрҳои ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ дар амал татбиқ карда истодааст. имрӯз 42500 нафар аҳолии ноҳияи айниро занон ташкил мекунанд ки дар баробари мардон дар ҳама соҳаҳо 25 нафар дар соҳаи хизмати давлатӣ, 553 нафар дар соҳаи маориф, беш аз 610 нафар дар соҳаи тандурустӣ ва дигар соҳаҳои хоҷагии халқ фаъолияти назаррас доранд. қайд гардид ки қабул ва мавриди амал қарор гирифтани стратегия ва барномаҳои миллӣ дар самти тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарон, баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа, инчунин кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарон, баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа намунаи равшани дастгириҳои занону бонувон маҳсуб меёбад. бо мақсади арзгузорӣ ба фаъолияти бонувон ки имрӯз дар баробари мардон кору фаъолият менамоянд, аз ҷониби роҳбарияти ноҳия тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.
قدردانی گردیدن بانوان در روز مادر باعث روح‌بلندی آنها گردیده در آینده فعالیت پرثمر نشان خواهند داد. باید گفت که خرد و بزرگی مادر را در ادب و فرهنگ خلق و ملت‌های گوناگون جهان همچون عالیه پاکی و صداقت، مشعل افروز زندگی، مربی غمخوار و مهربان و هدایتگر نیکی و نکوکاری با مهر و محبت اشک‌گذاری می‌نمایند. از این رو با اطمینان می‌توان گفت که خدمت‌های بانوان در پیشرفت ساحه‌های گوناگون خیلی زیاد است. در انجام چهاربینی برنامه رنگینی فرهنگی که سراپا تفسیر مادر و ستایش زن بود تقدیم حاضرین گردانیده شد. مادر ارزنده همه گونه احترام، قدرشناسی و دوستداری می باشد، زیرا او مهربانترین انسان برای هر یک شخص بوده کوشش به خرج می دهد که فرزندش صاحب آداب و معرفت شود، علم و دانش و کسب و هنر آموزد و در آینده برای جامعه خدمت سزاوار و شایسته انجام دهد. جمعیت ایدانه بخشیده به روز مادر در جماعت دیهات گلستان ناحیه رودکی با اشتراک بانوان و زنان با یک شکوه و شهامت ایدانه تجلیل گردید. طوری ذکر شد استقلالیت دولتی شرایط فراهم آورد که زنان در رشد ساحه‌های گوناگون مملکت سهم گذارند. حکومت مملکت با در نظر داشت نقش برجسته زنان در حیات دولت و جامعه مسئله تامین حقوق و منفعت‌های زنان و مادران را همیشه در مرکز دقت قرار داده در دوره امکان در حق آنها غمخواری ظاهر می‌نماید و ابتکارات سازنده‌شان را دائم دستگیری کرده برای عملی شدن آنها همه جانبه مساعدت می‌نماید. نتیجه چنین غمخواری و دستگیری دولت و حکومت است که حالا تاجیکستان بنا به اعتراف کارشناسان از لحاظ شماره نمایندگان بانوان و دختران در همه شاخه‌های حکومت دولتی یکی از جایهای نمایان را اشغال می‌کند. در آخر از جانب جوان دختران برنامه فرهنگی و قرائت شعر و ترانه منظور اشتراکچیان گردانیده شد. ادامه اخبار. تجربه ثابت کرد که با بهره برداری از گرمخانه‌های معاصر در فصل بهار نیز قلفینه و دیگر نوع سبزوات پرورش کرده شود. رهبریت خواجگی دهقانی سیدان شهر باختر آزمایش در این سمت را عامل فراوان حاصلی و تامین بازار داخلی ارزیابی می‌کند. گزارش عبدالرازق عزیز و زبیدالله قادر از شهر باختر. همکاری علم و استحصالات که از بندهای اصلاحات در ساحه کشاورزی را تشکیل می‌دهد، دستاورد ساحه را سال تا سال بهتر و بیشتر می‌سازد. چند سال قبل استحصال قلفینه در گرمخانه‌ها در شرایط وطن ما معمول نبود. اکنون با غنی گشتن تجربه متخصصان تاجیک گفتن ممکن است که همه فصل‌های سال بازارهای داخلی با این میوه خوش‌طعم فراوان خواهد شد. سعید عزیزов رهبر خواجگی دهقانی سیدان شهر باختر در همکاری با عالمان کشورهای اروپا نازکی‌های تشکیل گرمخانه و نگاهبین پرورده قلفینه را از خود کرده اکنون در مساحت نیم گکتار در چنین شرایط مساعد آن تجربه را راه اندازی نمودند. سال گذشته در ماهای مارت این ما با تکنولوژی آلمانی خودمان رفته دیدیم اومدیم ما همینجوری ساختیم بعد ساختنمون ما اینجا قلفینه شنانده بودیم. حدودا قلفینه ما سال گذشته که ما آخر ماه مارت این کارا را تمام کرده بودیم حدودا 1 تن و 900 1 تن و 800 کیلو و بازار داخلی برآورده بودیم. سالهای قبلی قلفینه بعد از سردی‌های زمستان انیقترش میانه‌های فصل بهار در زمین‌های وسیع آماده کرده می‌شد. با زیاد شدن تجربه کاری زینه به زینه چنین گرمخانه‌ها تشکیل گردیده بازارهای داخلی پررو با محصولات وطنی تأمین می‌شوند. آبیاری غذایی چگونه است؟ آبیاری غذایی این طور اتوماتیک یعنی قطره‌ای و داروش دادنش هم به داخل همین اتوماتیک. این مثال هر شب خودش 2 مرتبه این آب میتیه اتوماتیک. این بعد این خیلی هم صرفه آب بسیار صرفه میشه زیاد داخل آب دادن نمیشه. سال این برای همه ما امیرا جاری کرده اینجا. طور میبینید در خانه پرورش قلفینه پور را آماده شده است. این طرز تکنولوژی تشکیل گرمخانه ها را متخصصان در دولت‌های خارج انیقترش در دولت‌های آلمان و ایتالیا آموختند. در اینجا 2 نوع قلفینه پرورش کرده می شود، هم نوع امریکایی و هم نوع فستیوال روسی را در اینجا پرورش میکنند. دهقانان گفتند که محصولات همگی در 25 روز به حاصل می آید. خواجگی دهقانی سیدان همچنین در مساحت 1 گکتار باغ درختان آرایشی را تشکیل کردند. از دولت‌های ایتالیا، آلمان، صربستان و هلند
10 намуд дарахтони ороиширо парвариш намуданд ки айни замон як гӯшаи шаҳри бухтарро зебову тароватбахш гардонида истоданд. дарахтони ороишӣ маълум шуд ки дар муҳити ватани мо хуб мутобиқат карданд. мо ҳудуди 1000 дона дарахтҳои ороишӣ оварда будем. аз 1000 дона дарахтҳои ороишӣ мо дар муддати як сол 93% яъне 930-940 донаш сабзид ва иқлими ватани мо мутобиқ шудагианд. воқеан ҳам дарахтони боғи навбунёд нашонамои хуб доранд ва дар ҳар фурсат ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. ҳар ваҷаб замини боғ самарабахш истифода мегардад. дар қатори боғот ҳамзамон қулфи най, сирпиёз ва дигар навъи сабзавотро кишт карданд ки аз маданияти дуруст баҳрабардорӣ кардани замин шаҳодат медиҳад. имсол барои шаҳри бухтар 800 000 гули лола ворид карданд. дар кӯчаву хиёбонҳои маркази вилояти хатлон қариб 600 000 якчанд намуд гули лола шинонда шуда бақияи он барои мавсими оянда дар шароити муносиб нигаҳдорӣ карда мешавад. абдурозиқи азиз, убайдуллои қодир, шаҳри бухтар, ахбор. дар машварати кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон якҷоя бо ширкатҳои дохилию хориҷии истеҳсолкунанда ва воридкунандагони тухмии сабзавот ки дар вилояти Суғд баргузор гардид, масъалаи муҳими агротехникаи гармхонаҳо мавриди омӯзишу баррасӣ қарор гирифт. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобуҷон. аҳли раёсат ва шӯъбаҳои кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри саҳмгузорӣ дар истеҳсоли сабзавоту картошка қитъаҳои замини ҳудуди шӯъбаҳои таъминот дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро оқилона истифода бурда картошка ва анвои гуногуни сабзавот кишт намуданд. ҳамчунин дар ноҳияи Мастчоҳ кормандони соҳа дар 2 гектар бо истифодаи тухмии репродуксияи якум картошкаи барвақтӣ кишт карданд. дар вилояти Суғд баланд бардоштани ҳосили сабзавот дар гармхонаҳо аз роҳҳои фаровонии бозори истеъмолӣ бо сабзавоти тару тоза дар ҳамаи фаслҳои сол мебошад ки бештар аз истифодаи тухмии хушсифат ва пешгирӣ аз касалиҳо вобаста аст. кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар баробари иҷрои талаботи пешгирӣ аз воридоти тухмиҳои пасtsифат чораҳои фаҳмондадеҳӣ ва тавсиявиро амалӣ менамояд. дар доираи ин ҳадаф бо иқдоми раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд, ширкатҳои Сомон Агро Группи Тоҷикистон ва Гавриши Федератсияи Россия барои мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва соҳибони гармхонаҳо дар мавзӯи технологияи парвариши сабзавот дар шароити гармхона, интихоби тухмиҳои хушсифат, қоидаҳои карантин дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд семинар машварат баргузор карда шуд. ҳадаф аз ин баландбардоштани донишу малакаи мутахассисони гармхонаҳо оид ба технологияи парвариши сабзавот, интихобу истифодаи тухмиҳои хушсифат ва қоидаҳои карантин мебошад. ворид намудани тухмӣ пеш аз ҳама бояд ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда доштагӣ бошад, иҷозатномаи воридоти карантинӣ доштагӣ бошад, ҳамчунин сертификати сифати тухмӣ доштагӣ бошад. аз сабаби ҳархеле будани тухмиҳо дар гармхонаҳо ва паст омадани боду ҳаво дар бисёр гармхонаҳо ҳосил мувофиқи табъи дил гирифта нашуд ва соҳибони гармхонаҳо оиди интихоби тухмӣ дастуру тавсияҳо дода шуд. ҳама тухмиҳое ки дар тоҷикистон ворид менамоем дар шароити мо мутобиқшудагӣ ва ҳосилнокиш баланд ва ба касалиҳою ҳашаротҳо тобовар ҳастанд. тавсия дода мешавад ки соҳибони гармхонаҳо аз ҳамин гуна тухмиҳои аз санҷиш гузаштагӣ истифода баранд. албатта самараи гармхона баланд мешавад, ҳосилнокӣ баланд мешавад ва албатта ҳамин натиҷаҳои дилхоҳ дастрас мекунанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд беш аз 460 адад гармхонаҳои доимӣ мавҷуданд. дар он гармхонаҳое ки технологияи кишту парвариш, додани гармии рӯшноӣ, нигаҳдорию танзими ҳарорату намии дохили гармхона, обу ғизодиҳӣ ва ғайра риоя мешаванд ва тухмиҳои хушсифат истифода мегарданд, ҳосили баланди сабзавот истеҳсол менамоянд. дар гармхонаҳо ҳолатҳои гирифтани ҳосилнокии пасти сабзавот низ мавҷуданд ки аксар ба истифодаи тухмиҳои пасtsифат ва дучор шудани сабзавот ба касалиҳои гуногун марбут аст. масъулону мутахассисони кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд бахши назорати фитосанитарӣ, карантини растанӣ оид ба талаботи қонунҳои амалкунанда дар бораи воридоти тухмӣ, дастури методии карантини дохилӣ ва берунии растанӣ, қоидаю талаботи аз назаргузаронӣ, ташхис, безараргардонии тухмиҳо дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ ва пешгирии паҳншавии организмҳои зараррасон ба сабзавоти гармхона, ошкорсозии саривақтӣ ва чораҳои безараргардонӣ аз паҳншавии касалиҳои растаниҳо маълумот доданд.
дар семинар машварат мутахассисони соҳаи агрономӣ, фитосанитарӣ ва навсанҷӣ, ширкатҳои агробиотехнология ва гавриши Федератсияи Россия тавассути робитаи онлайн андешаи хулосаҳоро оид ба тухмиҳо, нишондиҳандаҳои агробиологии онҳо, технологияи кишту парвариш дар гармхонаҳо ва хусусиятҳои мутобиқии тухмиҳо барои кишту парвариш дар гармхонаҳои полиэтилении шароити Тоҷикистон баён доштанд. машварати минтақавӣ дар мавзӯи парвариши хуч ва зиёд намудани замини он дар минтақаҳои аз лиҳози иқлим мусоиди вилояти Хатлон аз ҷониби муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали вилоят дар ҳудуди ноҳияи Кушониён бо иштироку ҷалби олимони соҳа доир гардид. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин хусус. طبق نقشه چورابینی‌های агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар мавзеи таҷрибавии ноҳияи Кушониён семинар машварати омӯзишӣ дар мавзӯи парваришу васеъ намудани майдони хучзор доир карда шуд. дар ин тадбири амалӣ олимону мутахассисони соҳа ва кормардони ҳама муассисаҳои давлатии хоҷагиҳои ҷангали шаҳру навоҳии минтақаи бохтари вилояти Хатлон иштирок намуданд. мутахассисони соҳа тарзи шинонидани ниҳолони хуч ва қаламча намудани онро ба кормандони муассисаҳои ҷангали минтақаи бохтар ба таври амалӣ нишон доданд. гуфта шуд ки нигоҳубини ниҳолони хуч аз обмонии саривақтӣ, мунтазам нарм намудани ҷӯякҳо, нест кардани алафҳои бегона ва то 3 маротиба додани нуриҳои минералӣ дар моҳҳои май, июн ва август иборат аст. хоҷагии ҷангал тасмим гирифт ки заминро аз дигар алафҳои бегона тоза карда дар майдони 3 гектар бунёд хуш кунад. ин то имрӯз мо аллакай дар ҳамин замин дар майдони 1 гектар бо тарзи схемаи басеқ 1660 дона хуч шинондем. дар оянда ният дорем ки дар соли 2022 ин майдон ҳамин заминро ба 3 гектар расондем. ҳамин тариқ дар ҳамаи хоҷагиҳои ҷангал ин иқдом идома хоҳад ёфт. албатта он нақшаҳое ки мо дар назди худ гузоштем албатта амалӣ карда мешавад. майдони интихоб гардида беш аз 3 гектарро дар бар гирифта то имрӯз кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали вилоят дар 1 гектари он бо тавсияи мутахассисони соҳаи ҷангал ниҳолони худ шинонидаанд ва дар оянда майдони он бояд зиёд карда шавад. мувофиқи иттилоъ дар ҳудуди вилоят майдони умумии хучзор 766 гектарро ташкил медиҳад. ҷангалпарварон дар соли 2018 11 тонна ва дар соли 2020 бошад 15.6 тонна худ ҷамъоварӣ карданд ки ин аз зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли он дарак медиҳад. аз рӯи нақша имсол бояд дар вилоят 40 гектар хуч бунёд карда шуда майдони 53 гектар боғҳои кӯҳна барқарор карда шавад. мо тамоми кормандони хоҷагии ҷангалро дар ин маърака даъват кардем ва онҳо оиди мана ин парвариши хуч аз олимоне ки дар ин семинар иштирок карданд, олимони соҳаи ҷангал буданд, мана бисёр чизҳоро фаҳмидем. мо аллакай фоиданокии хуҷро мана ин тартиби шинондану парвариш кардан инро омӯхтем. дар қисмати назариявии кори семинар машварат олимону мутахассисон оид ба манфиатбахш будани ин меваи ҷангалӣ маълумот дода иброз доштанд ки дар вилояти Хатлон ҷиҳати ба маротиб васеъ намудани майдони ин дарахти мевадиҳанда шароитҳои мусоид фароҳам мебошад. гуфта шуд ки хуч дар баробари пиставу чормағз яке аз зироатҳои асосӣ ва манфиатбахши ҷангалҳои Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар таркиби меваи хуч миқдори зиёди маводҳои фаъоли биологӣ мавҷуд буда дорои витаминҳои гуногун мебошанд ки дар тиби халқӣ васеъ истифода мегардад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор. даври ҷанбастии мусобиқаи кушоди варзишӣ оид ба волейболи касбӣ ва ғайрикасбӣ байни бонувони вазорату кумита ва ташкилоту муассисаҳо барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи модар баргузор гардид. гузориши Назруллозода Иброҳим. дар шаҳри Душанбе даври ҷанбастии мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе миёни 40 дастаи касбӣ ва ғайрикасбӣ байни бонувони вазорату кумитаҳо ва ташкилоту муассисаҳо ба анҷом расид. дар мусобиқаи мазкур 40 даста давоми 1 моҳ байни ҳам рақобат карданд. аз ин шумора 32 дастаи ғайрикасбӣ аз ҳисоби бонувони вазорату кумита ва ташкилоту муассисаҳои ҳудуди пойтахт ва 8 дастаи касбӣ аз ҳисоби бонувони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, ноҳияҳои
ноҳияҳои тобе ва шаҳри душанбе буданд. мусобиқаи мазкур бо дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе аз 8 феврали соли 2021 бо мақсади ташвиқу тарғиб, таъмини оммавияти варзишу солимгардонӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни бонувон, рушди волейбол дар арафаи таҷлил намудани рӯзи модар ва истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии мамлакат ба роҳ монда шуд. дар рақобати ниҳоии мусобиқа дастаи волейболбозони касбии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бар тими душанбе як дастболо шуда ғолиби мусобиқа ва соҳиби ҷоми раиси шаҳри душанбе гардид. дастаи душанбе як сазовори ҷои дуюм ва вилояти суғд ба дарёфти мақоми сеюм ноил шуданд. аз миёни дастаҳои волейболбозони ғайрикасбӣ 32 даста иштирок доштанд ки аз миёни онҳо ҷои якумро дастаи вазорати корҳои дохила, ҷои дуюмро дастаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷои сеюм насиби дастаи сарраёсати маорифи шаҳри душанбе гардид. ёдовар мешавем ки мусобиқаи волейбол миёни бонувон бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри душанбе соли панҷум аст ки гузаронида мешавад. сол до сол шумораи иштирокчиёни хоҳишмандони мусобиқаи волейбол меафзояд. соли 2020 дар мусобиқаи волейбол миёни бонувон 25 даста барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе рақобат намуданд ки дар натиҷа ғолибият насиби дастаи волейболбозони донишгоҳи славянии тоҷикистону русия гардид. назруллозода иброҳим баҳодури қурбон барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба поён мерасад. хайр, саломат бошед.